Салом, دوستانی عزیز. این ما کسی очам امروز آمدیم کمتر прогулка میکنیم. очам ку кантар габза. Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳу. Дӯстони азиз, тамошобинони каналои мо, чиқадеш мусозем худем саломатитон созай. Борон аман кадак имрӯз камтар ҳавои боронӣ буд. Мо ҳади Сабина баромадем. Свеж воздух нафас кашидем, сайру гашт кардем. Ина мехел. Чиқадеш мусозем худем саломатитон созай. Чӣ гуфтанем? Апои меҳрубон, баракои азиз, шахсоне ки то ба ҳол дар компания табири регистратсия шудагӣ набошед, марҳамат метавонем ки дар рақамҳои болои экран мо нависем, шумо регистратсиятон мекунем, мо дар компания табири кор мекунем, иншоалло ки муваффақ ҳам шудагием, командаи калонам дорем. Шахсоне ки дар ин каталог шумо регистратсия мешавед духтараҳо, мудир компания аксияи калон мондагиаст барои ҳеҷ консултантҳо, тарафҳое ки дар ин каталог регистратсия мешаванд, ин каталог сар кардагӣ 8 каталог ҳеҷ консултант мераванд, сарбаланд мераванд. Ина мехоҳам набори грандиозни, набори фасони хушуди качестве олӣ дорад. Гарантировании подарок мешавад. Ҳар яки шумода гарантировании подарок. Шояд ки компания барои уҷӯ гарантировании подарок мондагӣ будак, набори сковородҳои качествашон олӣ подарок мондагӣ буд. Ҳар як консултант доштан, садбалода ҳеҷ консултант будак. Мехоҳам боз хоҳишат мекунем ҳамин набори фасони хушрӯбат. Так баъд бо айма аз худи ма барои команда ва духтараҳои дар командаи ма регистратсия мешаванд кор кардесам барои ваё ин се чалара ма мондагиро розу гӯшта чалаи силло пробаи 585 беҳтарин шахсоне ки регистратсия мешаванд шумо ҳам ҳамроҳи дигар духтараҳо садбаланд меравем ҳеҷ консултант меравем иншоалло ки иштирок мекунем дар розу гӯш агар вақту баландика солин намекард чалаи тилло медардем инамата духтарҷонон марҳамат фикр карда нашидем то шумо фикр мекунем ки дигар духтаракҳоро нигоҳ кунем соири ҳама чӣ шудестанд духтаракҳо аз тоҷикистон ҳам ҳастанд қасимо аз ӯзбекистон ҳам ҳастанд аз доғистон ҳам ҳастанд қасимо кор мекунанд аз россия ҳам аз ҳамаи ҷо ҳамроҳи мо кор мекунанд ҳар як шахс дар хонаи худаш нишаста ба воситаи телефон ба воситаи интернет кор мекунанд марҳамат духтарҷонон шансона истифода баред шансона аз даст натиҳед дигарро тонистан шумо ҳам иншоалло ки метавонед ба ҳаматон муваффақиятҳо бозориҳо ва тамоми хушиҳои зиндагиро таманно дорам.